ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи тиловати навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода ва Соро Холиқназарова. Салом. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо натиҷагирӣ аз фаъолияти роҳбарони вазорату идораҳо, сохторҳои давлатӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар маҳал дар ҳайати роҳбарии якчанд мақомоти давлатӣ тағйироти кадрӣ ба амал бароварданд. раисони шаҳрҳои Ҳисор, Ваҳдат, Роғун, Кумитаи рушди маҳал, директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ, раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик, директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои давлатӣ аз ҳисоби кадрҳои соҳибтаҷрибаву кордон таъин гардиданд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Табарзода Ҷамшед аз вазифаи директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ озод ва ба вазифаи муовини якуми раиси шаҳри Душанбе таъин гардид. Қурбонзода Амирхон, ки то имрӯз дар вазифаи муовини якуми раиси шаҳри Душанбе фаъолият дошт, ба вазифаи муовини раиси вилояти Хатлон таъин шуд. ҳамчунин дар ҳайати роҳбарикунандаи ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик ва корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ раис ва муовинон аз ҳисоби мутахассисони варзида таъин гардиданд. зимни суҳбат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз камбудиву норасоиҳои ҷойдошта дар фаъолияти ҳар як мақоми зикр гардида бо таҳлилҳои мушаххас мисол оварда таъкид намуданд, ки камбудиҳои ҷойдошта дар муҳлатҳои кӯтоҳтарин бартараф карда шаванд ва аз натиҷааш ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намоянд. зимни мулоқот бо кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарикунандаи хизмати давлатӣ таъин гардида роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки ба кор бо ҳисси баланди масъулияти роҳбарӣ муносибат намоянд ва барои ҳалли мушкилоту монеаи пешрафтаи соҳаҳои вобаста гардида манфиатҳои давлату миллатро аз дигар манфиатҳо болотар гузошта, бо дасту дили пок ва қобилияти хуби ташкилотчигӣ ба нафъи мардум хизмат намоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои омодагӣ ба таҷлили сазовори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмини амалии раванди санъатикунонӣ бо суръати кишвар, ҳалли саривақтии арзу шикояти мардум, таъмини рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноативу кишоварзӣ, бештар намудани ҳаҷми содирот ба хориҷи кишвар, тақвияти фаъолияти муассисаҳои маориф, тандурустӣ ва фарҳанг, ба вусъати корҳои сохтмонӣ ва навсозӣ дар иншооти энергетикии мамлакат, пешгирӣ аз талафоти техникӣ ва тиҷоратии нерӯи барқ, истифодаи мақсадноки маблағҳои ҷудошуда барои сохтмон ва навсозии иншооти энергетикӣ ва иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ дар онҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод намудани Ёқубзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ёқубзода Мирҳаёт Миробид аз вазифаи муовини раиси Бонки Миллии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии федеративии Германия озод намудани Ғайратшо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ғайратшо соҳибназар Қаноатшо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии федеративии Германия ва ҳамзамон аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Полша озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи директори маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Зиёӣ. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Зиёӣ Хуршед Махшул бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022.
фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Қосим Роҳбар. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Қосим Роҳбар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри ваҳдат озод намудани Амирзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Амирзода Раҳмоналӣ Амир бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси шаҳри ваҳдат озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Роҳун озод намудани Сулаймонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Сулаймонзода Музаффар аз вазифаи раиси шаҳри Роҳун озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Ҳисор озод намудани Ҷумазода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Ҷумазода Шарифҷон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Ҳисор озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи аз вазифаи раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод намудани Исмоилзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Исмоилзода Мирзо Иброҳим бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод намудани Асозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Асозода Маҳмад Умар Шамсулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод намудани Холиқзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Холиқзода мавҷуда бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод намудани Ғуломзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ғуломзода Муҳаммад Қурбон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи аз вазифаи директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ озод намудани Табарзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Табарзода Ҷамшед Афзал бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагию манзилию коммуналӣ озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини якуми директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ озод намудани Раҳимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Раҳимзода Сайфиддин Исмон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
фармоиши ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 Сатторзода Ҷамшед бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори маркази идораи лоиҳаи рушди инфраструктураи маҳаллӣ коммуналӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии федеративии Германия таъин намудани Сатторов. мутобиқи моддаи 69 Конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Сатторов Имомиддин Мирзоевич, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии федеративии Германия таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи намояндаи комилҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон дар комиссия оид ба масъалаҳои иқтисодӣ назди шӯрои иқтисодии иттиҳоди давлатҳои мустақил таъин намудани Гулмаҳмадзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Сафири фавқулода ва мухтории ҷумҳурии тоҷикистон дар Федератсияи Россия Гулмаҳмадзода Давлатшоҳ Қурбоналӣ ҳамзамон намояндаи комилҳуқуқи ҷумҳурии тоҷикистон дар комиссия оид ба масъалаҳои иқтисодӣ назди шӯрои иқтисодии иттиҳоди давлатҳои мустақил таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Усмонзода. мутобиқи моддаи 69 Конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Усмонзода Хайриддин Усмон, директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ҷумазода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷумазода Шарифҷон раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 22 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри ваҳдат таъин намудани Исмоилзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Исмоилзода Мирзо Иброҳим иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри ваҳдат таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Роғун таъин намудани Саидзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Саидзода Сунъатуллоҳ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Роғун таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Ҳисор таъин намудани Қосим Роҳбар. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Қосим Роҳбар иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Ҳисор таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик таъин намудани Асозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Асозода Маҳмад Умар Шамсулло раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи муовини раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик таъин намудани Қурбонзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Қурбонзода Абдулло Абдураҳим муовини раиси ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ таъин намудани Давлатзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Давлатзода Усмон Гул директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи муовини якуми директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ таъин намудани ғаффорзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад ғаффорзода ҷурахон маҳмад муовини якуми директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 27 январи соли 2022 дар бораи муовини директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ таъин намудани Ҷабборзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҷабборзода Хуршедбурӣ муовини директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Саидзода Сунъатулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати хоҷагии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 27 январи соли 2022